ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш роҳбари UFC Дана Вайт анонсҳои деринтизорро пешкаш кард ва ҳозир мо онҳоро пешкаши шумо мекунем. ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Инак чемпиони ҳозираи вазни сабук Ислам Махачев ба вазни нимёна мебарояд то ин ки бо Джек дела Маддалена вохӯрад. Дар ислам ба ҳамаи мо чӣ писанд аст? Агар ки ӯ ба боло барои ҷанг бо Билон мебаромад, пас бисёриҳо ба ғалабаи ӯ боварӣ доштанд. Дар ҷанг зидди Маддалена бошад, мутахассисон ба онҳо шанси баробар медиҳанд. Ин шахс ваҳшӣ аст. Ислам беҳтарин аст. Аён аст ки Джек баъди муҳориба бармегардад, ҷанги вазнин гузаронид, лекин ӯ ин муҳорибаро қабул кард. Саҳна ва маконро дертар ба шумо мегӯем, аммо ин муҳориба аниқ мешавад. хуб, UFC 317 ҳафтаи байналмилалии муҳорибаҳо. рӯзи 29 июн дар T-Mobile дар Лас-Вегас. Ҳамаи шумо медонед ки Илия Топурияи бебохт бо рекорди 16:0 камарбанди худро дар вазни ним сабук озод кард. ӯ Волк Холлоуэйро ба нокаут равон кард ва акнун ба вазни сабук мебарояд. ва ӯ бо чемпиони пешинаи вазни сабук дуюм рақами рейтинг Чарлз Оливейра вомехӯрад барои камарбанди доимии вазни сабук. дуюм муҳорибаи асосӣ. чемпиони вазни 57 кг Пантожа камарбанди худро зидди Кай Кара Франс ҳимоя мекунад. Пантожа аллакай 5 сол шуд ки бой додагӣ нест. Кара Франс аз 4 муҳорибаи охири худ 3-8-ро дар якум раунд ба анҷом расондааст. ҳамчунин дар ин кард Пауло Коста зидди Роман Капилёв, Дариуш зидди Мойкано ва бисёр дигар муҳорибаҳо ки ба наздикӣ эълон мекунем. UFC Абу-Даби рӯзи 26 июл, майдони Этиҳад. бисёри шумо аллакай ин чизро дидед. муҳорибаи асосӣ, муҳорибаи Роберт Уитакер зидди Деридер. ҳамчунин дар ин кард Шара Буллет зидди Марко Андре Барио ки шанбеи гузашта рақиби худро ба нокаути хеле сахт равон кард. акнун UFC 319. мо ба маркази Юнайтед Чикаго бармегардем. рӯзи 16 август, аввалин маротиба дар 6 соли охир. муҳорибаи асосӣ, чемпиони вазни миёна Дрикус ду Плесси камарбанди худро зидди Ҳамзат Чимаев ҳимоя мекунад. 4 ғалабаи охири Дрикус зидди чемпионҳои пешина буданд. 2 маротиба Шон Стрикланд, Исраил Адесаня ва Роберт Уитакер. Дрикус аллакай 7 сол мешавад ки бой додагӣ нест ва аз 23 ғалаба 20 ғалабаашро фавран ба даст овардааст. ва акнун ӯ бо ҷангвори бебохт бо рекорди 16:0 Ҳамзат Чимаев меҷангад. ин муҳорибаи беҳтарин аст ва ин муҳорибаро шумо дер боз буд ки интизор будед. UFC 319 рӯзи 16 август дар Чикаго. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Махачев камарбанди вазни сабукро озод кард ва акнун барои камарбанди ӯ Топурия зидди Оливейра рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 меҷанганд. худи Махачев бошад бо Маддалена меҷангад. Кай Дана Вайт нагуфт, лекин қайд кард ки ин муҳориба аниқ мешавад. Дуплеси зидди Чимаев бошад рӯзи 16 август дар турнири UFC 319 баргузор мегардад. ва дӯстон, шумо метавонед ки фикрҳои худро оиди ин муҳорибаҳо дар комментария нависед ки кадоми ин муҳорибаҳоро аз ҳама зиёдтар интизор мешавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.